Мара гуфтам ба шикан хоб кун. Ман гуфтам чӣ ба шикан хоб кун ки хай тайпун задан ғалтондан ба даҳан задум мехима задум кукама танам бувардан да тай сар мондан дастом син яқиб кардан Аҳлиддин дастои мара скотч кард ами Аҳлиддини шогирди ами Фарҳод дастом скотч кард поам скотч кард баъд Аҳлиддин аёнҷа салфетка гирифт қатъи ами Фарҳод гуфт салфеткара бигир дар чиликӯш печон гуфт ин салфетка ман намедонам барои чӣ ман дарак надорам асад бу дастон хе истодагим сарам дар заминам хе мегум чӣ кор мекарда бошани мана дар чиликум салфеткара печондам мокри салфетка баъд фаҳмидем ки як сим дар дастам печондастиам ҳис кардам свет зад намақсадам хеле задестаи ман дар боло модам бубуромадаги задестай вағаз кардестам ба ки гуфтам вағаз кардан гирифтам гуфт даҳанша скотч кунем баъд гирифтам даҳанма скотч кардам мақсад ки овозим набурояд вағазти ман дигар кабинета одамо нафаҳманд гуфта скотч ҳамин хе тариқи чанд соат марам хе бо танаффус 20 минут 25 минут 15 минут ним соат дам гирифтам хе мара азоб додан вақте ҳам хе азоб додан гирифтам дигар мақсад хиёл мекардам дилам айдирна мебурояд чашмам ай сар мебурояд хиёл мекардам шата қати заданам ҷамда ина суратҳо да ҳастай мақсад нишонтон метавам инами шата қати задаги инами суратҳо инами параи рӯи май инами ё инами рӯи май инамҷа шата қати задагиам инами чашмай шата мушт Фарҳод ба куни пистолет задагиам инаҷа параи почамай пеши хичакундаҷа мақсад ба чӣ задаги шата қати задаги Сабзаев аввал задагиша инаҷа Фарҳод задаги дар чашмам инами чашмам инаҷа ки задаги лавон кафидаги сини дурд и ҳамаи суратҳо 6 рӯз пеш 6 рӯз баъди ҳодисае мақсад иҷа чашми ман маҳкам буд ятиш полни маҳкам буд Фарҳод ами гӯшум назадаги пардаи гӯшум кафидаги дар балниса хо рафтагим ҳамаи коғазҳо ҳаст мақсад дар прокуратураи генералӣ будаги додагиам тафтиш шуда буд дидестиям инаи лавомай мақсад иҷа параи почамай ами задагиам инаи пуштмай синякай иҷа болон буромадам мақсад барои наҷмиданам вақте ток мезанад меҷим мекунад наҷмиданам болон буромадаги суратҳои экспертиза ҳамаш инаи қошум даридагиай ира Аҳлиддини Иромиддин задагия мушт қатӣ дар ҳамун анде ҳамун кабинети Фарҳода дар нами қошум инамира Аҳлиддин задагия ин ҳама маълумотро ба прокуратура пешниҳод кардаги ҳаст ҳама ин суратҳо ҳамаш дар прокуратураи генералӣ ҳаст мара прокуратураи шаҳрӣ экспертиза буд дар экспертиза нами эксперт нами чиликои мара эксперт қапидагия эксперт кардагия нами пайи сӯхтаи чиай сими токай инами чиликомда инами чиликомда мондаги то экспертиза ҳамаша муайян кардаги инами эксперта чиликои мара қапидаги лекин он коғазе ки оно инаи параи почаи май инаи почаи кунад рӯхчика қати вай кардаги гирд кардаги ҳами инаи мобайн пайи токай ира эксперт ҳамаша мақсад муайян кардаги баъд чӣ шуд баъди он ки иқадар ба ту шиканҷа кардам ҳамаи ин шиканҷа ҳамаи ин мақсад азобу ҳами чизои ҳамё мақсад ё ҳами буд ки ма дар ҳамун ҳуҷҷатҳое ки ҳамё кардастан имзо бумонам ки мақсад хай чизе бу чизе ҳаст нест мақсад чизе ки ҳамон во гуфтастан ма ба кала бигирам мақсад ма ростига баъд чанд қадр сабр кардам гуфтам мақсад мегзара ози буд мекунам дигар тоқатам на хиёл мекардам дилам мекафози чашмам ай сар мебурояд ҳамин Фарҳод болон буромадаги ай ҳамин киляк ман хе бардоштаги ки ай сар меқапан хе мӯи сарма меканам сама дар пеш мепартоям ман вообще дардча намефаҳмам фақат дарди света мефаҳмам тамом и задан пистолет қатиам дар сарам зад Фарҳод ҳамиш тори сарам ба инҷа задаги ишам мақсад дар экспертиза дидагиам ҳамаш ҳаст ака задан и дарду ҳичи ҳами ба ту имзо кардӣ ба ягон коғаз вақте якам маҷбур шидим ман хиёлам мембарам ози уже ҳами охир он лаҳзае ки ман розӣ шидам ба имзо кардан даҳанам маҳкам буд ҳамин биним қати метонистам нафас кашидам не ки
гуфтум ку куркам дар таи сарам аввал куркама пафтам. Ҳамин куркара дар сарам маҳкам кардам, роҳи нафаси ма ҳоли маҳкам шуд. Дигар нафас кашидан натонистам. Ҳамин тапартупур кардам, тапартупур гуфтам мекини имзо ҳо намхе кадан сарма ҷумдан ки вуйм кадан хестам гуфтам чӣ зада меган имзо мекунам. Ма ягон ҳуҷҷати ҳамора ба дастам навистагӣ нестам худам. Хичун навистаган ма фақат имзо кардагим мақсади хе бигем мумкин ягон ҷамра хондагӣ ҳам нестам ака. Фақат имзо кардагим ака.